Алейкум дӯсто ва бародаро, он инсонҳое ки дохил мешин дар эфир, моро мебинен, дастгирӣ мекунен ва ташаккур аз ҳаматон. Яъне як дохил шавен, росте якчанд масъала ҳаст. Як масъалаи муҳимам аст. Ман нав дидам ин чиза, ин навбора воқеан тақрибан дина гӯям дидемам, хато намекунам. Ман тақрибан дина дидам. хела як тарафи хушҳолиам дора, як тарафи роҳат ва як тарафи нороҳатам дора. Агар овози ман баланд боша, гӯен ман пасттар гап занам. Ва алейкум ассалом. Агар ки паст боша, гӯен то қадри имкон баландтар гап занам, ки то ки барои шумо гӯшхарош набошад. ташаккур. иншоалло баланд гап мезанем. гуфтем ама як вақто дар саҳнат будем, пеш аз ягон чиз репетитсия аввал до ре ми фа сол ля си мегуфтем, до барои ҳуй кардани чизда до мегуфтем, баъдам хел кушода мешид ва до ре ми баъд сар мекардем. моз ҳаминҷа хеле кунам до ре ме ми фа сол ля си ля ҳам хела овоз кушода шавада. ва ҳам гулотка баланд бугу ля кушода шавад. то ки овоз кушода шавад маъзарат ҳамватанои азиз, камаки ками қатитон шӯхиам мекунем, дилхушиам мекунем дар як давлати ғариб, то ки ҳамватанон тамошо мекунанд. хела хурсанд мешем ки ҳамватанои азизи мо дар бигем эфири мо медроянд, тамошо мекунанд. барои ҳамо худам ки бачаи санъат дӯст ҳастам, воқеан санъата бениҳоят дӯст медорам. сад борҳо ҳам гуфтагием, бозам такрор шавад, мегӯям ки ман аслан тасаввуроти ман дигар буд. як бигем ки симо ва санъати худмонам як қулаи боло бурдан буд. аслан мақсади ман дар асл ҳаме буд, ки мисол гирем як памир продакшн, ҳам хел кушода бигем ки ҳамун филмҳои бигем таърихҳои худмон гирифта шавад, филмҳои бигем актёрҳои ҷолиб боша, ки актёре боша ки мисли ҳамун фалони номша гирифтан, ку бигем дунё мисли Шаҳрухан, Салманхан, мисли бигем ки Ван Дам, Джеки Чан, ҳамин хел бигем ки ҳамин хел актёро мехостам ки аз ватанои мо бошада. ҳамин кӯшиш мекардам да ҳамин чизода. бисёр кӯшишҳоам кардагӣ ҳастам ки ҳамин хел ва алейкум ассалом, ҳамин хел актёрои беҳтарини тоҷик боша, филми беҳтарини, вақте ки ҳамин филмҳои тоҷикиро ку дунё бояд ба як бигем ки майли ҳамин роҳат тамошо кунанд. хеле як мақсадҳо доштам, аммо мутаассифона рӯзе шид ки вақте дидем давлат ба як ҷое омадааст ки дигар яъне инсоне дар кор аст ки наҷот бита ин ҳолата. дигар санъата ба сиёсат иваз кардем, бигем ҳам хато намекунем. яъне ки таланта ба сиёсат иваз кардем. мечтаҳо, яъне ки ҳамаира як тараф упаковка кардем, пачка кардем, мондем ва дастора дидестем ки боло кардагем. яъне дастора боло кардем, дохили сиёсат даромадем, то ки давлат ва миллат, сарзаминмона аз ҳамин мусибат наҷот битем. азбаски накардан инсонҳое буданд, сиёсатмадорои мо пештар аз мо ки буданд, ранги ҳамун чӣ шид, ҳолати бизи кӯҳӣ мегӯянд ку, бизои кӯҳӣ, дарандо чизои кӯҳира медонед, ки ягон охотник як бигӯяд ку битуранагар дигар ӯ территория чаридани намеоянд. чандин сол уса чаридани намеоянд, агар ӯ ҷои охотника бибинанд. айнан ҳозир ҳамун сиёсатмадорои мо ҳамтарӣ шиданд, ҳамун мисли бизи киевори шиданд. дигар ҳамун Раҳмонов як бор гуфта буд, ҳамашон туридан паридан рафтанд, ку дигар баргашта номи Тоҷикистон ҳам нагирифтанд, дигар
ана гӯем ки хай айпай зиндагӣ шиданда дига ус нарафтан чаридани тамом барои чӣ ки барои сиёсатмадорои мо ҳамара партофтан гирехтан рафтан аз дохили ҳамаи ҳамин сиёсатмадоро ҳамааш воқеанам агар бигем агар ҳарчанде ки то ӯ дараҷаам агар ки фаҳмишаш ё ки бигем ки то ӯ дараҷа соддатарам боша яъне ки единственный инсоне ҳаст ки Додуҷон Атовуллоев кам буд беш буд як маҷаллада як ҷумла як чиз бигем ки навишта истодагӣ буд воқеан инра ман эътироф дорам ана ҳурматш мекунам барои ҳамин хислаташ аксарош омадан гражданство гирифтан аврупо омадан ё ки амрико рафтан як камтарак зиндагии хуба дидан гуфтан хай ҳамин тоҷико худшон медонанд тоҷикистониҳо ҳамун дави аспшону карочи ҳамин худшон не ки ҳамин инсон ҳамин кора накард ҳамин инсон ҳамин кора накард метонист ки гражданствоаша бигира метонист ки дига дайше мисли дигарош не ки ҳамин инсон накард агар ки гарчанд қаддаш пасттар ҳам боша аммо ғуруруш 100 баробари худаш будааст воқеан ҳамин истодагӣ аст ман ҳамин инсонам бисёр бигем ҳамин хислатоша чӣ мекунам ҳурмат мекунам воқеанам ҳурмат мекунам ва дар алоҳидагиам суҳбат доштем дар ин масъалаҳо агар ки ҳамон инсонҳое ки пештар ҳамроҳи Додуҷон мисол ҳамон Раҳмонов Турончонку ё гирехтан ранги сайдворӣ гирехтан омадани тарафҳо агар ҳамаи ҳамо давида рафта шаҳрвандиро қабул карда дига нӯи нафик Тоҷикистон намегуфт агар ҷамъ мешидан яъне сари як миз ҷамъ мешидан ҷаласаҳо мегзарондан идеяҳо чӣ кор кардан дар кор пропаганда мебурдан дар байни мардум баъд аз ҳамун уже баъди солҳои 90 мо муҳоҷириро сар карда будем яъне дар Русия ва фурсатҳои хубам дар Русия буд ки метонистанд ки раванд мулоқот кунанд ва ғайра корҳо кунанд аммо то буҷое ки мо медонем якчанд бор ҳамин Додуҷон Атовуллоев рафтагӣ аст дигарош омадагӣ нестанд яъне дигарош сиёсатмадоромон тарк карданд карочи кӯтоҳговория тарк карданд ва ҳамин инсона бигем ки ама эътироф мекардагӣ ҷом ҳамин аст ки қавӣ аст агар ки гарчанд негаку инсон бехислати каҷикилед намешавад шахсан мо ҳам хислати каҷикилед дорам шахсан мо ҳам як хислатҳое дорам ки гуфтиам гопо яки завадид мерам дигар тормузо кор намекунам хеле як хислатҳои безебам дорам аммо то қадри имкон ҳар ка дора ҳар кай хислатҳоро дора аммо ҳамин Додуҷонам агар ягон хислати минус дошта боша ҳама вақт худурrahmatӣ бобим мегуфт ки ягон кор карданӣ мешидем ягон тасмим гирифтанӣ мешидем дар зиндагӣ ё ки ягон одам қатъи хай ки ҷавонӣ аст ҷанг ягон кор мекардем фақат мегуфт ки бачаам ҳамуро аввал як бор хубиёша фикр кун ку ту чӣ хубӣ кардагӣ аст агар ки сета нохубӣ карда боша якта хубӣ кардагӣ бошам ҳамн якта хубиша ба назар бигир мегуфт барои ҳамоам ташаккур ба ӯ бародарое ки дохил шида истоданд худованд мегӯям чиликотон дар накунад дар канали ман обуна шавем ҳамватанои азиз то ки эфир аз канал сар додем бибинем ки қариб 1 моҳ мешава канал кушодагӣ ҳастем ва дар уҷа видеоҳам партофта истодем то қадри имкон ва боз ҳам яъне эфир карданем дар уҷа ва ғайра корҳо ва ғайра видеоҳо аст барои ҳаёт ва зиндагии мардуми азизмон яъне аз мушкилоти мардум бисёр барномаҳо ҳаст дар ӯ канал аммо мутаассифона як моҳ мешава 1000 та мардуми мо ғайрати обуна шидана намекунад ки эфирша кушояд 1000 мардум 1000 дона одам ғайрати обуна шидана надорад барои ана ҳамиам ман мешинем як хел вақт тааҷҷуб мемонам ё ки бигӯем ки аҳсан мегӯм ки мисол дар ҳамин 30 соле ки Раҳмонов президент аст 30 сол Додуҷон ҳамун ба ҳамун чизи худаш Атовуллоев Додуҷон Атовуллоев ба ҳамун раҳи худаш омадан гирифт
تو چندی که نمیخیل مردم آبونا نشیدن، مردم دستگیریش نکردن، مردم نمیدونم ده برو همون رفت تو روسیه ملاقات ها هم گذرون. اما یک انسان در قیم بود، من همیشه میفهمم یک انسان در قیم بود. و کمی از مینتالیتی توجیکی ما هم دودو جون اتوبولو دورتر شد واقعا را. من برای چی بدونی پرده، یعنی که من طرفداری خیلی پدخلیمی در زندگیم هیچ چیزا ندارم. در زندگی ما پدخلیمی گفتنی خاراکتر پدخلیمی ندارم. یگان انسان ده فرق نداره کی هست و چی هست، رحمانوف هست نمیدونم دیگرش هست، من پدخلیمی ندارم. برای همو برنامه بدونی پرده است. من دودو جون هم بگیم که همو قطعش یک سلام علیک هستم. گاهی یگان وقت نمیدونم در یگان جو دیدمونیم یک سر یک پیاله شده یگان مینوت صحبت کنیم، یک نیم ساعت یک ساعت هم قدر. اما از مینتالیتت مردم ما سببش کمتر دورتر شد و کم با مینتالیتت مردم اروپایی با او بگیم خصلت‌هاش پیدا شد. یعنی کدام خصلت‌هاش؟ خصلت‌های زود باور کردن. مردم اروپا هم لبای گپ بگو باور میکنن، همه لبای گپ بگو باور میکنن، دروغش میگوی راست میگوی او تو دا باور میکنن. انا هم خیلی همین دودو جون اتابولویف بگیم که یک انسان زود باور شد. وقتی جوانو جمع شدن خیلی خطون دیگه دایشش میدونین دوامش نکنیم، یعنی پدنوشکش دادن غلطم دانش بگیم یک انسانی چهار تا استادش گفت این فکر کرد که تمام اکه عالم گلیستون اینا با جوانو اکه کنسا بعد 30 سال در باری ما آمدن گفته یک کم یک بگیم که از خودم رفت، کم یک نیخ شروع از خود رفت این پینونش نمیکنیم. بعد از او فکر کنم باید فهمید. برای همو در این موضوع بسیار گفتنی نیستیم. به هر حال یعنی که خصلتی استوار، یعنی که در همون راهش همو چخیل میگن یک راو میگن کو من خودم خیلی خاراکتر دارم، یک کار قپیدم همو میشوه نمیشوه برای ما راکو فرق نداره. دکنسا دبیوت هم میکنم یا ایلالازیش میکنم یا اولالازی نه که دکنسا دبیوت میکنم. یعنی که همین بگیم همین خیلی یک خاراکتر دیده میشه در دو جوان تابلو که از همون استوار بوده آمدنش همین دیده میشه. واقعا همین جویت نه تعریف است نه تفسیه است. یعنی که ایستاد اومد تو همین روز اومد یا ایلالازی اولالازی گفته اومدن گرفت تو همین روز و حاضر هم اومده ایستاده است. نمیدونم گوی رفتنی میشه و گوی نمیشه، نو پریت هم اومده ایستاده است. این چیزا رو هم باید هر یک انسان هر یک تاجیکستانی قدر کنه. و دیگرش که بگیم که تاریخ زنده جنگ شهروندی است. اگر که ما فراموش کنیم ما همه وقت قهرمان یا که نمیدونم یک انسان های خودمون سرزنش میکنیم برای تو که من لیدر شم او را نامش گم شد، ولی ما میگیم که رحمانوف همه را گم کرد. رحمانوف نمیخواه یک انسان دیگر که نامش باشه در اوجا. رحمانوف نمیخواه، اما این چیز در همه ما دیده میشه، نه تنها در رحمانوف در همه ما همین چیز دیده میشه. و امروز ما برآمدم باید ما سر یک کس دیگر بزنم و او انسان دیگر خدمتاش در بالاش توف کنم پرتام شد دیگر ما بگم که مایم ده هم اشیبکاش فقط بکوم ده، یعنی که توغری جای توغری شنی. بله او هم جای خودش داره، دیگرش هم جای خودش داره و دیگرش هم شخصا برای ما هر یک تاش جای خودش داره و احترام خودش داره. مینوسش مینوسه، پلوسش پلوس. ما هم خیلی انسان انا هموطنان عزیزم کو هیچ یه 190 نفری باور کنین کمای این 900 نفر شد تو خیلی نمیزنینش یک همین شوچ که اینترنت هم تر بجنب بخی 1000 2000 5000 10000 نفر در 10 میلیون پرابلم 10 میلیون پرابلم داره. یک تمنه یک تای 200 نفر نه 10 میلیون مردم توجیک پرابلم داره. باور کنین که 3000 5000 10000 این حسابی که گویا که نمیدونم یا رقصه رقص کدگی بوری می شود که در حالتی که ما مردم تاجیکستان کل پرابلم داریم. وقتی که یک انسان انمی خیلی است که میبرویه جونش در خطر میمونه مشکلی را گم میزنه دستگیری کردن در کار است.
дастгирӣ кардан дар Хораз. Бояд ҳамин канал стрелкошку бозӣ кунад, ҷо нашавада ютуб ҳайрон бишава. Бибинед, як Навальныйро гирифтан бурдан. Оз ман дар бораи Навальный гуфтанӣ ҳастам. Ман наворша тамошо кардам. Кам таракак бигем ки ҳам тарафи ҳақша гап мезанам, ҳам тарафи ноҳақша гап мезанам. Барои чӣ? Барои ки мавзӯи мо бидуни парда аст. Мо пинҳон намекунем, падхалимӣ намекунем. ҳақиқатша гап мезанем. ҳамн точка. ҷои минусша минус, ҷои плюсша плюс. Сухани Навальный ҳам плюс дора, ҳам минус дора. оз ман видеош дар иҷа истодагие дар телефони дигар ман мемонам баротон ва бигем ки ман мегӯям ки чӣ хатои карда истодааст аслан дар зиндагиш. 10 миллион мардуми мо проблема дорад. 10 миллион мардум тоҷикистонӣ. хайна 1 миллионша мегем хуб аст, лекин 9 миллион проблема. 2 миллионш хуб аст, 8 миллион проблема дорад. ина 7 миллион проблема дошта бошад. аз 7 миллион 200 нафар 300 нафар гӯё ки дигарёш зиндагиш хуб аст, дар ҷо шитаст. хай мефаҳмем мардуми Тоҷикистон ки дар Тоҷикистон қарор доранд, интернет мушкилӣ доранд. аммо мардуме ки дар Россия ҳаётшон қатъиамо бели лапотка ва ҳароба гузашта истодааст. оё ӯо намехоста бошанд ки аз ин зулмат халос шаванд? куҷо дан амо, куҷо дан амо ҷавонон? ба ҳар ҳол дигар ака яъне дида мешава мардуме ки мехоҳа аз ин чиз халос шава камтар аст. ва дигареш мехоҳам, аммо толи ғайратш намерасад, толи чизи дигар. ин ҳамин хел карда бигем иҷа як навор ҳаст дар телефон ва сухани Алексей Навальный аст. яъне ки як сиёсатмадори рус. ман ӯро чун мегӯм аввал ана монам шумода, то ки могу шумо ира гӯш кунем. Вы националист? Многие меня называют так. Причем либеральная часть общественности часто называет меня националистом, и националисты называют меня часто либерастом, свой среди чужих, чужой среди своих. Все эти идеологические клише, они просто неприменимы. У меня есть один пункт программы, который принято считать националистическим. Введение визового режима со странами Средней Азии. Я вообще не вижу здесь ничего националистического. И со странами Закавказья. Не вижу ничего националистического, ведь Германия не разрешает мне въехать к ним без визы. Ну, а я не хочу, чтобы сюда без визы въезжали прекрасные граждане Узбекистана и Таджикистана. Это абсолютно нормальная европейская мера. Я действительно... При этом для Евросоюза вы хотите визы открыть? Конечно. Чем таджик хуже немца? Потому что немец живет в развитой стране. В экономически развитой стране, в политической развитой стране. И я не считаю, что таджик какой там человек, как личность, как там существо биологическое хуже немца. Но я считаю, безусловно, это факт. Я живу в реальной жизни. Я вижу, что Таджикистан и Узбекистан — это менее развитые страны. Оттуда идет наркотрафик. Оттуда приезжают люди в поисках лучшей жизни просто потому, что там нищенские зарплаты, и там опасно жить. И, безусловно, мы должны ввести хотя бы визовый режим. И сухани сиёсатмадори ака рус. мега ки тоҷикон неразвити ҳастанд. мо намехоҳем тоҷикоро сар битем, омадан бигиранд, чӣ хеле ки мебинем. воқеан аз тарафе мегирем, аз тарафи хубиш агар бигирем бигем, это правильно аст. яъне ки тоҷик, тоҷикистонӣ бояд самостоятельно зиндагӣ кардана ёд бигирем. набояд ба умеди ҷои дигар ё чизи дигар бошем. бибинед, шумо дар Россия кор мекунед, дар хонатон 10-12 нафар ба умеди шумо ҳеҷ ҷо кор намекунанд. айнан ба умеди шумо
میدونه که شما با او مبلغ ارائه میکنین هیچ جا کار نمیکنه همونجا دیگه همون میگه ای ماه آخر شوه میوه کو ای ماهی دیگری میوه کو سیراونا وقتی که سر شما یک بلا میوه زندان میشین یک نمیدونم خدا نشونت اصلا وفات میکنین اما همون خانه بدگیتون از گرسنگی نمیبرن میخیزن خودشون یک моддуму азобам бикашан уже самостоятельно зиндагии худша бурдана кор кардана нон ёфтана дигар маҷбур мекунад дигар шумода ба умед намешава ки шумо имо пул рӯй мекунед айнан миллати мо мардуми тоҷикистони мо ҳозир айнан анами ситуатсия ҳаст ки медонанд намо россияда мераванд кор мекунанд медонанд нам бачаш калон шава билетш мегира россияро иш мекунанд медонанд нам бачаш 17 сола 18 солаши даму 16 солагиш да паспорти 18 мекунад пеши акашай тағоишай бобошай рӯй мекунад мерава кор мекунад яъне ки дигар проблемаи визара фикр намекунад ягон чи нест и як тарафе ҳаст ки агар ки мора и кора бикунанд яъне мо россия хати виза бошад барои гирифтани виза даводау мушкилӣ яъне ки коркуниам агар мо равем барои мо айҷои кор яъне кордиҳанда таклифнома рӯй мекунад то ки ин давлат барои мо виза битад и тарафи хубӣ дорад шумо ки дар кордиҳанда дар кор ҳастед ва кордиҳанда барои шумо таклифнома ҷои кор шуда мега ки ман кор метумаш яъне шумо баҳудаву беҳуда сабираи чимодан паехили россия намекунед уҷа рафта дар дуруни вагон хов намекунед яъне кордиҳанда ба шарти условияе ки тура ҷои хов мета ҳамаша мекунад ба наҳами договорҳо ту да коғаз рӯй мекунад ва ту ба у коғаз мерай виза мекунӣ виза қати ки ту дохили россия шиди официально документ қати унао милисачое ки дар кӯча гражданин вашу документ гуфта ҳар рӯз бурда маҳкам мекунад ӯ ҳаққи ира кардана дигар надора мисли авруповорӣ барое ки ту виза қати омадагӣ давлатра иҷозат додаги аст ӯ ҳуқуқи тура дар кӯча қапидан надора яъне работодатель кордиҳанда барои шумо ҷои ховтона ва ҷои зиндагии хубтона организоват мекунад барои он ки агар ӯ условияра ба шумо накард ӯ работодателя ҷарима мекунанд то ин ки ту ёро оварда раб карда истодӣ ва дар бораи пулотонам кидат ин намешава барое ки шумо договор қати рафтагӣ ҳастед ин тарафи бениҳоят хубии худша дорад яъне ки будани виза дар россия мо ба виза рафтанмон ӯе ки нест ки маънои гапи ки ҳамин виза мешававу дигар шумо визара гирифта наметонед виза мешава сабабаш ки сабираи чимодан паехилӣ карда наметонед яъне то аз унҷа кордиҳанда ба ту таклифномароӣ накунад барои ту иҷозат дарам паспортат виза намезананд ту рафта наметонӣ вот ҷои хубиш дар куҷо ҳаст ин фикри бениҳоят хуб аст фикраш бениҳоят хуб аст оянда мо ҳам тоҷикистонам ба ҳамин аксар давлатҳо бигем ки визаш мекунем як инсон тоҷикистон омада дар азобу дар хитобу дар уҷа намедонам қатл мешава киштор мешава ин қадар тоҷик мурда истодааст ҳеҷ кас соҳибаш нест ҳеҷ ка агар ҳамаи ҳамин виза мекардану ҳамун документ официални мерафт якумаш работодатель барои мурдаи ӯ ҷавоб мегуфт барое ки ӯ таклиф кардагӣ аст официально ҳаст суд дода метонистӣ ҳозир кира суд дамети ки кишташ як аз зад кишташ агар ки дар ҳолате ки ӯ як аз зад кишташ работодатель бояд ӯро ку полни росту таклиф кардагӣ одам охи ту ӯро таклиф кардаи полни обеспечиват мекунад яъне ки морально материально ушербша ҳамаша бигем ки то хона равон кардана дигар ба ном блогерҳо авзубиллаҳи мина шайтони раҷим намҷа якта мурдас илтимос садақа кунед намира мурдаша барем ин чизо аз байн мерафт яъне ин ҷои хубӣ дорад ира ма ганда гуфта наметонам шумо официалӣ меред официалӣ ҷавобгӯ ҳаст ба шумо як кас таклиф кардаги одам аз пеши худ хеста рафта наметонед як давлати дигар
ва дар ҳолати ҷои нохубишам ҳаст. яъне ки Навальный унижение қатъи неразвитых стран, наркотрафик, яъне ин чизҳое ҳастанд ки бигӯем ки таҳқир кардан ба давлат, ба сарзамин ё ки ба миллати мо буд. ман ира қабул надорам. айнан ҳамин гапе ки пеш ман ба шумо гуфтам, Навальный метавонист ки яке аз сабаби кардани визаш ан ҳамин сабабҳо бошад. инами гапҳое ки ман баротон гуфтам, Навальный дар ответи журналист метавонист ки бига инами сабабҳоро мегуфт. яъне ки сабабаш ҳамин аст. мо ҳамин сабабҳоро намехоҳем ки мисол фардо иҷо омада кишта истодан, мекиштаги одама намеёванд, националистҳо ҳастанд мекишанаш, намедонам дар стройка мурда истодааст, мурдошон дар морг мемонанд, кӯчаҳода меброянд, пул металбанд то мурдашонро роӣ кунанд. мо аслан ҳамин чизҳоро намехоҳем. мо як чизи документальне легалне бояд ин чизҳоро кунем, то ки работодателш отвечат кунад дари ки файрод мекуна ира отвечат кунад. яъне мо ба ин мақсад виза мекунем. мегуфт и правильное произношение слова Навальный мешид. От того, что мега неразвитая страна, да, благодаря Россия, ки нами диктатора поддерживает карда истодаги 201 дивизияш дар ҳамуҷа мондаги, мо неразвитӣ шидем. Нишинский зарплата ҳамаш сабабаш шумо ҳастен. он ҳамун Кремл аст ки имрӯз мо дар Нишинский зарплата шидагием. имрӯз мо дар бадар шидагием, он ҳамун Долбоёби Раҳмонова поддержка карда истодаги, ана ҳамун буд. Но при этом, Навальный, ты не забудь, это землю Россию, которую ты вот называешь Россия, эту землю защищали, вот это именно нищенский, неграмотный, таджикистанский, узбекистанский, наши деды тоже. Благодаря им сейчас ты живешь в Россию. Под названием, под брендом Россию ты живешь. Ты тоже это не забудь. Наверное, если они были бы грамотными и развитием странам, тогда тебе не помогали бы. Как в других странах тоже играли бы, вложили бы деньги, кто выигрывает, и зарабатывали бы на это деньги. А не как мой дед на свой собственный чапан и Махсы Калуш приехал, воевал и руку свою отдал на войну, защищая Россию, которую ты называешь, и вернулся без рук домой. Уважай это тоже. И мы не нищие, и мы не развитых странах. Мы нормальная страна. Мы сами себя уважаем, а ты тоже себя уважай. Нам лично 100 лет не нужно. Ай аввал аз рӯзи аввал, яъне ки дар калёса палка мемонанд, баъд таҳқират мекунанд. имрӯза кори Раҳмонов вор. хичон мекишанд, террорист моро мезананд. хичон мекишанд, дар дохили тирма, дар дигар ҷоҳо туристора мекишанд, террорист меган ё оно дигаро террористанд. ва хубан айнан ҳамин кора такрор кардааст. ҳамин калимаи Навальный буд ки барои ман маъқул нашид дар охираш, ки ниши неразвитых странах на нишинский зарплата работает. И неправильно буд и калимаш. агар ки суханҳои аввал гуфтаи мара, қайд кардаи мара Навальный мегуфт ки сабабош ҳамин ҳаст, ман барои ҳамин мехом виза кунам, ман бовар ка мегуфтем ки як инсон аст ки инсони дар сиёсат, дар политика, яъне мағзи сари одам пухтагӣ аст, зрели политика аст, мефаҳмад, дарк мекунад ва намехоҳад ки оянда байни мардуми тоҷику узбеку русу қазоқ конфликт бошад. мехоҳад ки яъне ҳама ҷо ҷои худаш бошад. ҳар инсоне ки кишта мешавад бояд қотилаш ёфта шавад, ҷазо дода шавад.
бигем дар вагонҳо дар кӯчаҳо яъне ки ёро номи чурка строитель ном нагиранд яъне ин ҳаме аз аврупо ҳам муҳоҷир ҳаст бовар кунед дӯстои азизам шиноси ман дар аз ҳамин полша муҳоҷир аст мерава дар дигар давлатҳо кор мекуна меояд но ай пеши худаш намерава аз уҷа коғазаш роӣ мекунанд таклифномаш роӣ мекунанд дубай мерава ва ғайра давлатҳо мерава дагавор контракти мерава кор мекуна 6 моҳ 6 моҳ 4 моҳ 6 моҳ 7 моҳ 8 моҳ контракт мекуна мерава кор мекуна бо мегарда меяд беҳтарин зиндагиро дора аммо файрод кардагии инсон ба тамоми ҳастиш ҷавоб мега дар зиндагии одам дар уҷа хӯрданаш ҷои хобаш бигем зиндагиш удобстваша обеспечиват мекунад барое ки контракт мерава договор қати агар россиярам айнан ҳами хел кунанд мо розӣ ҳастем мутахассис инсони мехостагӣ контракт мекунад ва мо ҳам медонем ки шаҳрванди мо ба Россия ки сафар кард ва давлати Тоҷикистон ҳам медонад ки шаҳрвандаш ба таклифномаи фалон фирма ёки фалон кордиҳанда рафтагӣ аст яъне ҳар чӣ шава дару шаҳрванд ҳар пастӣ мешава ҳар чӣ мешава ҳамо фирма тавондор аст ҷавобгӯ аст ба сари инами тоҷика ки инами тоҷикистонӣ ки файродаш кардагӣ аст бароиро лозим бад файрод карда яъне ин тарафи хуби дора аммо мутаассифона як сиёсатмадор ки якчанд давлата якбора таҳқир карда нишини развитых стран нишински зарплата неразвитых стран гуфтанд яъне ки таҳқир буд они бегут сюда работают бо дар калимаи худаш мегӯяд ки наши бегут в Германии работают значит ты тоже нищенский стран что ты едешь твои вот это русские едут в Германию работать значит ты тоже нищенский стран сравняв в Германии Европа или где-то еще значит ты тоже нищенский стран табиати инсонӣ ҳам аст аммо инсон бехато намешава ман умедвор ҳастам ки яъне ки ёки мақсади Навални ҳам ҳамин он гуфтаҳои мабад шояд гуфти амрӯзҳо ки правильно выразиться карда натонист яъне ки дар ҳолати гуфтан ҳамро туғрӣ гуфта расонда натонист не ки калимаш ман ҳамин динаш шунавидам амира ман шахсан барои ватанам барои давлати худам барои ҳамватаномира як таҳқир эҳсос кардам ки мора як здиватсия карда гап задагӣ бориши ман қатъии гапаш согласна нестам не ки аммо ба режими ки виза мехоҳад бикунад ман согласна ҳастам баъд як чиз дигара агар хоҳад ки полни рост маҳкам кардан байни Тоҷикистону Қазоқистону Россия мо даришам согласна ҳастем ки полни рост маҳкам кунад яъне только дипломатические отношения доду гирифт контракт договор аз ӯ як нуқта беш нест мо ишдам розӣ ҳастем мо метавонем ки ишам айҳудаш биброем но при этом агар дар будани Раҳмонов ёки мондани даиши клани Раҳмонов дар уҷа таъмин карда натонистани шаҳрвандои Тоҷикистон оқибаташ дигар ҳамун наркотрафику ва ғайра нападению терроризму он чизҳое ки Раҳмонов ҳар рӯз мега ҳамин чизҳо реал яъне воқеан дар Тоҷикистон дигар пайдо мешавад автоматӣ вай хатар дорад дигар дар Россияш ҳам хатар дорад дар Амрикош ҳам хатар дорад бибинед дар Афғонистон як чорта ҳамун бигем ки ҳастан ҳамин хел группаҳо ҳатто ки ҳам 4-5 гурӯҳҳое ки ҳастанд имрӯз дар дунё хатар доранд на танҳо дар Россия 4-5 гурӯҳе ки ҳаст дар дунё хатар дорад тасаввур кунед ки Тоҷикистон Ӯзбекистон яъне ки ҷихидаги як тараф контролша полни намона ҳеҷ кор карданӣ дар ӯ дурун мисли ки дар бари Америка ҳам як давлати дига ҳаст яъне шансаш намета морера закрит кардагӣ аст барои ӯ наметавонанд бигем ки бироранд бор бироранд яъне тамоми минтақаи гирдша ҳамун территорияша Америка маҳкам кардагӣ аст ӯ на як давлат қатъи бечора бизнес карда метавонад на як кор карда метавонад фақат бандитизм дуздӣ хулиганӣ
ҳами кор қатъи заниматсия мекунад. як турист бирава меқапаниш то охирон либосша ба дар мекунанд мегиранд. чӣ кор мекунанд? Тоҷикистон ҳам дига вариант ки намонд, ҳами хел дига мешавад. оқибат яъне ки бесаводӣ, бемафкурагӣ ки баланд шид, метавона як ду одам шантажшон кунад ва баъд пага дар дастошон я ароқи дига бита, бизанен Россияра, бизанен навҷара, мераванд мезананд дигар. вот дар ҳолати як воқеан ҳам як навор дидам, намедонам кадом дӯстам да партофтагӣ бошам агар на партофта бошам. як инсон ба мошин рафта истодааст, ҳам хеле як давлати қашоқ аст да, хеле давлат қашоқ аст. рафта истодааст дар раҳ, намедонам то ли ҳамқар постановление съёмка кардагӣ бошанд, то ли реальна съёмка кардагӣ ҳаст. не ки ман фикр кунам реальна буд, барои камера дар дохили мошин буд, реальна съёмка буд. ба фикр рафта истодааст дар раҳ, як чандта бигем як се чорта дар дастошон лата мошинора балоноша мешаканд, чиёша мешаканд. ҳамн соҳиби мошин чанд сум мебитак да, синни солошон калонтар аст. яъне ки умуман не ки тасаввуроти ягон кор кардана надора. и ҳамуҷа мерава, абрад намегарда, мерава як сех аст, намедонам завод аст, чи аст, ҳамуҷа мерава медроя. ҳамуҷа мерава медроя, як ала маска мегира, коробкада як се чор коробка маска мегира, маска ки нами ҳозир эпидемия аст мегира, миёра ҳамаша мега ки биёен инҷа, ҳам 4-5 нафара биёен, мега инҷа ман бор дорам, шумо бори мара фурӯшен мега. баъд дар ҳар як кадомиш ҳисоб мекуна маскара як коробка мета, се чор ҳаму бачаҳои калон анака зан дорам ба фикрам, синни солшон калон аст. коробкаро мета, мега ки барем фурӯшен, пул шамада биёрем битем. баъд ё мераванд ҳаму дуруни мошинода, байни мошинода маска мефурӯшанд, маскара поли мефурӯшанд, и мешина нигоҳ карда. баъд пулоша меёра мета, и пулора мегира айдистошон, барои ора ойлик мета, ҳақ мета да, то есть шумо фурӯхтен, фоидаша мета. ҳаму пул да бо мегира, бо мерава, бо маска меёра мета, бо мерава, бо маска. намедонам акира чанд рӯз съёмка кардагӣ аст. як чанд бор ака маска меёра мета, ҳаму инсонҳо савдо мекунанд. яъне кӯмак талчок додестаи да, ҳамин инсон ҳамора талчок додестаи. ва ҳаму савдо кардана ёд мегиранд, маска фурӯшира. баъд ҳамаша дар мошин сувор мекунад, рост мебараш завод, пулора дар дастош, ҳаму як магазина чизе аст, калона се пулошон ҳаму савдо кардагӣ, пулошон и ҷамъ кардагӣ, ку фоидаошон кад ҳамаша тақсим мекунад, дар дастошон мета, медрора, мега бихаренира. ай ҳамуҷа харидана нишон мета, бо дар мошиниш меёра, дар ҳаму ҷоҳошон мефурӯра, мега ки трас аст да, мошино гузаштеста, мега фурӯшен ҳамиҷа. баъд мефурӯшанд, пулора мегиранд, меёран пеши, мега не, и пуло ай шумо аст, кори шумо. аяки даф мега автобус диди, биши автобус да, мега рост бира, ай ҳамуҷа, ай ҳаму ҷое ки маска гирифти ку дида будӣ, ай ҳамуҷа бо маска биёр, бо ҳамиҷа биши бифурӯш, бигард фурӯш. як талчок, як дистгирӣ мекунад, ҳаму се чортае ки ҳаму кучода мошинора тоза карда гаштеста буд. баъд як чанд қадар ба фикрам омада съёмка кардагӣ аст, бо пинҳонӣ айдур съёмка мекунад. на танҳо як маска, балки ӯ инсонҳо буд антисептик фурӯхтестанд, дар дастошон, дар пешошон сумка кардагӣ, ана бигем ки хеле пандаки дигарам мондагӣ, дар ҳаму гарданошон як сетка задагӣ, хеле сумка дар ҳамуҷо айдур съёмка кардеста. худш мега дайна диди, мега инсона просто як дастгирӣ кардан дар кор аст ки ҳаму инсон яъне ки ба пои худаш бихеза бирава. мега ман мақсадам ҳамин буд ки ҳаминора ёд битам да, ҳамин савдора. ман метавонистам ози иш да битам, ҳамин мисол 100 сум иш да битам, 100 сум дигариш да битам 100 сум, яъне $100 битам. ва и раҳа намедонанд, истифода бурдани ҳамин раҳа наметавонанд. мераванд дар ҳамун хонашон $100 да харида мекунанд, мезананд, ду рӯз тамом мешавад. рӯзи сеюм бо меян, бо ҳам балоншакӣ мекунанд. аммо ҳамун $100-ра ҳамун одам ҳамин маскара ёд дод, ай маска, ҳамин инсонҳо бо зиндагишона на ин ки ай мошиншӯӣ, балки аз савдо як чиз зиндагишона ёфтанд. ҳамин хеле як талчоко аст дар ҳаёти инсон. як инсоне аст ки як ёрдам метада, як раҳа нишонат мета ки та аз ҳамун бигем як 2 танга ё ки 3 танга ё 4 танга кор мекунӣ, яъне беҳтарин аст. ва бигем ки агар Россия ҳам мора як талчок ната, барои ки Россия ҷои чӣ надора, яъне ки бузург аст, аз мо дида бузург аст. мо бояд ба як давлати бузург
باید زیر حمایش یعنی که باشیم. فرق نداره. любой دولت. یگان دولتی خرد самостоятельно اینا نیست. بدرو 28 دولتی عربی را ببینین. همش زیر حمایه فرانسیا، امریکا، نمیدونم اروپا، دیگر دولت ها هستند. یعنی باید باشیم. برای همون در حالتی که ما اوژه هستیم و این فکری نوالنی که ما یو را زکریت میکنیم میپرتویم، همچنانی که اونمو 4 تایی که балони мошин шакилеста, агар талчок набошад ки мо тиҷорат наброем, значит аниқ бидонем ки мо ҳам хел як ҳаёт мемонем ва оқибат фарзандои мо аз уно дигар террористша меброя, хулиганша меброя, дизша меброя, тарбияш дигар дигар гуруснагӣ маҷбур мекунад ки ҳар кор кунад. ина ҷегувара инқилоб кардаги давлат ҳамози бибинед, мисол гирем. ҳама талчок надора. او 4 ماشینش میتن پدرکه و فایدهش نمیکنه. می رنگ رحمانوفی دلبای اووری. اینا می گشته است هر روز. خلاص برای ما بگیم یا تلچوک در کار بود. یعنی اندری الکسی نوالنی یعنی پیش از گفتن یا که پیش از تحقیر کرده گفتن یک کمی اندیشه کن. همه ما در دنیا میریم، تا میریم، ما میرم، پوتین میمون، مالیم فرق نداره. همه میرم. نیکی ما قبول ندارم гапитра нишинский зарплата, да, оно и есть. Но я не позволяю кому-то это тикать на меня. Yani ki man icazat nametim ura ticket kardana darma ki ты тари, ту тари, yo ki ты zindagit pastası ты peşimo korkunim yo ты darıca kormik. Ama dar burayı vizaj man rozi hastım. 100% man rozi hastım. Ki boyad mo hami khel osta ay Rossiya hamtar dur nashim. Digar fikr کنم ki این سیاستمدارایی که در روسیه در این حال قرار دارن ایو 1 میلیون سال دیگه بگذارم پیشروی ما را خش ندارن، نمیخواهن و همه وقت پالکا в колеса میگن که یعنی подножка дода میستندن. تا اونی که سیاست روسیه هم ایواز نشود کمه، یعنی انسانهاش ایواز نشوند، تا اونی که سیاست تاجیکستان هم سیاستمداراش ایواز نشود. هر دیمی ایواز شود شاید یک تغییرات وارد شود در اینجا. ببینیم فرانسیا را، من فرانسیا رفتم خیال کنم که در افریقا رفتگی هستم. نه самом деле. رفتم در اومدم در پاریژ فرانسوز نمیابی. خطیش یا سلام علیک کنی. آخر گشتم همون بچه را گفتم التماس یه دونه فرانسوز بیاین من خطیش یا سلام کنم. ما از اول فیلم های فرانسوزی تماشا میکنیم، یعنی که زبانش اومده معقول است قطعش یک صحبت کنیم یه دونه فرانسوز بیارین نیست در پاریژ فرانسوز. کو برای فرانسوزا را دیدن و دیگر جا میره طرفای همون کهستاناش میره همجا اگه فرانسوز میوی قطعش سلام میکنیم نیست. یکی مردم افریقا شهروند هستن بسیارن، آزاد کار میکنن، پلیسیاش هم کار میکنن و غیره و غیره و غیره. نظر با فرانسوزا ما در روسیه یاردم دادگیم، افریقایی ها در فرانسوزا یاردم دادگی نیستن. یا نبرات زده زمین های او را که دستشون گرفتگی است، یا زیر دست خودشون گرفتگی است. روسیه را گرمانیا زدگی است که ما اومده یا را با یاردم دادگیم که شما را نزنن با بای ما اومده. امروز ما در روسیه قدر یک پشه را نداریم، قدری سگ نداریم در روسیه. اما امروز سیاه‌پوستان در فرانسه باور کنید که بهترین زندگی در تمام ساختارهاش هم کار میکنن، آزاد خشرو. یگان پرابلم یگان مشکلی با فرانسوز یا که با دیگر ملت در داخل فرانسه نیست. این چیز دیده نشید. اما вот братские страны ما که братские страны میگیم کدام احوال در سر ما آوردگی است. یعنی یا بسیار هستن، همه یا را گفتن واقعا هم بگیم خیلی
این چیزا بسیار است. البته من طرفدار هستم بگیم که ویزاش بکنه، قانونی کنه. از تاجیکستان مردم از تاجیکستان حجیت کرده برای در روسیه رفته پاتن گفته دویده نگرده دختر مدیسینا و پاتن نمیدونم رابطه در کار است، قوای کاری در کار است. برای از تاجیکستان условияш договорш да бинависа бираванд договор да имзо кунанд. 1 сола договор дора, 2 сола дора, 6 моҳа дора, рафта кор кунад, туда брат на билет милетиш қати ҳамаш дар договорш боша. ҳамватани ма брава кор кунад ва соқ саломат бигарда биёд. дар ҳар ҳолат шидан инсони таклиф кардагӣ бояд ҷавобгӯ боша, яъне дар договорош ҳамин боша. ин беҳтарин аст. албатта дар Россия ҳам боша ё ки дар дигар ҷо ҳам боша, қувваи корӣ ҳамавақт дар кор аст. қувваи корӣ ҳамавақт дар кор аст, на имрӯз, фардо ҳам басфардош ҳам қувваи корӣ дар кор аст. ва корфармо, агар ман корфармо бошам, кӯшиш мекунам аз ягон ҷо як коргаре биёрам ки яъне проблема надошта боша, яъне ӯ кор кунад ва арзонтар бошад, манда арзонтар бигалта. албатта ин чиз дар тоҷикистони мо шумо бигем коргар мо ҳаст, ҳамамон ҳастем. дар ҳолати ҳозир дар тоҷикистон мо ягон завод ҳам нест, ягон фабрика ҳам нест. дар ин ҳолат метавона ки открита бигем ки фирма ташкил шава ва контрактҳо боша, ҳамаш мутобиқи суди тоҷикистон, яъне изо тафтиш шава ва кормерафтагиҳо заявлениша битан рафта корша карда договор қатъӣ омадан гиранд. ин фикр кунам аз нигоҳи ма ҳамватанои азизам ин беҳтарин аст. ягон ҷои бадтарин надорад, ягон ҷое ки бигем ки ин бадӣ надорад. ин хубӣ дорад. дар ҳолати контроли иммигратсиони Россия ҳам, яъне ки контроли хи ча меёвад. дар Поланд як ҳилаи зура ҳамин пеш гирифтагӣ ҳастанд. ман аҳамият метам. як завод аст. як завод прямой шумо бирен кор карданӣ, шуморо корда намегира корда. шумо барои ӯ завод кор кардан бояд фирмаҳои хусус алоҳида фирмаҳои рабочи фирмо ҳастанд. шумо мерен дар ӯ фирмаҳо бигем ки гапзанон мекунед, ман дар фалон ҷо кор кардани ҳастам, ӯ мебинад коғазошона контракт ба ҳамун завод доранд. бале, баъд шуморо дар ҳамун ҷо дар кор аз фирма роӣ мекунанд заводда корда. шумо прямои завод шуморо корда намегирад. яъне потасовка мегӯям проблемае ки ман пурсидам, як чандташа интересоват кардам ки чива мисол гирем завод прямой мара корда намегирад, то ин ки ман бирам фирмада, як фирма айма процент мегирад айвоили ки ма, баъд ман мерам кор мекунам. ин чи аст аслан? сабабаш оддитарин сабаб аст, яъне ки агар ӯ завод ӯ қадар инсона худаш прямой кор бигира, бояд тамоми документатсия, страховка медицинаша, ҳамаи ҳуҷҷатоша бояд худаш пур куна, бояд ойликоша худаш бита, яъне ки ҳамаи ҳамин мебахшед ҳамин геморроя бояд завод ҳал куна, яъне ки ҳамон завод барои чӣ кора намекунад? барое ки фирмаҳо қатъи контракт мекунад, фирма айта процент мегира ойликат ва тамоми ҳамин геморрои тира фирма пур мекунад, документота, страховката, медицината, налогта, ҳамаро ҳамун фирма, яъне ки рабочӣ дора чандта, ҳамо фақат мешинанд документатсияи тира туғрӣ мекунанд, контрол мекунанд ва 100% мегиранд. айнан ҳамин визиви режим ҳам ҳамин чиза пайдо мекунад, яъне ки як фирма ташкил мешавад ва ҳамун проблемаи тира ойликта метан наметан кидат мекунад, ҷавобгӯ фирма ҳаст ва аз ҳамин фирма аста шояд процент бигира, какой-то процент, намедонам 1%, 2%, смотря чӣ хел договорҳо аст, 3% боша ойликат моҳона мегиранд ва ҳамаи ҳуҷҷатҳои тира ҳамун фирма, яъне ки ту прямой через фирма гапзанон мекунӣ, ӯ завод дар мегира, алов мегира, ту кор надорӣ. ҳамаи кор борад ҳамун работодатели ки фирмаи работодатели, просто аз фирма тира завод роӣ кардагӣ аст. ҳамин система мешавад, ҳамин визиви режим шавад. барои рафтан дар Россия танҳо ба ҳамун ягон фирмаҳо меравад. ин барои зиндагии шумо хуб аст ҳамватанои азизам, барои зиндагии мо, ҳар як тоҷикистонӣ ин беҳтарин бигем ки шароит мешавад. страховка дорем, да, уверена мерем. ин вазми сумка поехали Россия, ин бигем
این بدترین چیز است. میرای در آسیا، من خیلی مهمتری رفتگی هستم، سمکت در دستت، در فلان جو یک واگن های، در درون واگن 14 نفر خواه، 15 نفر مهمان تا میرای سمکت قطیده. تصور کنید 15 نفر تا میرای سمکت قطی. واگن 3 تاش полка задагӣ, 10 таш полка задагӣ, кургон байнош дам тахта мондагӣ, болош додам ховай, ҷо нест, мерай хан ҳамуҷа 15 одам ассалому алайкум, ҷо нест. тоҷикем, мусулмонем, намегирем бародари худмона ё омадагӣ як инсона берун да партоем, 16 нафар ҷош мекунем дар ам вагон. то бо як ҷои кор ёфта, як хидша ёфта рафтана, як ҷои дига шидана, яъне ки ман ҳамаша дар назар надорам, аммо мо як қисммон агар зиндагиш болимени хубу квартира ва ғайра дошта боша, як қисми дигамон бадтар аст ва пештар бигӯем ки аксари мо, яъне ки бисёртари мо ҳамин зиндагиро доштем. ҳамин вагон намедонам дар ким киҷо дар таи стройкаҳо хов кардан, яъне ки ҳозир намедонам, ё ки ароба кашидан, ё ки рафтан намедонам ба як баном ҳоҷӣ мера ё дар бозор рекет мешава ҳоҷӣ, та ё ароба мегирӣ мекашӣ, пул аз аробаи ту ҳоҷӣ пул кор мекунад. яъне ин чизо аз байн автоматӣ меравад. ҳамин чизо аз байн автоматӣ бигем ки гум мешавад. ин хуб мешавад, ин дар зиндагии шумо соз мешавад. ва Россия ҳам яъне контроли эмигратсияи худша бигем ки от идо аз ҳисоби анамо документатсия медонад ки имсол аз тоҷикистони мо, яъне ки аз тоҷикистон сол 100,000 ё ки 300,000 ё ки 500,000 ё ки 700,000 яъне коргар ба мутобиқи қонун даъват шида омаданд. отчётош туғрӣ мешавад. ҳоле то ҳамин рӯз Россия отчёти туғрӣ дода натониста истад. чанд қадар аст аз Тоҷикистон? Раҳмонов мега 40,000 дорем, Путин мега боли 1,5 миллион мега, это официально мега, ещё неофициально не знаю сколько мега. Жириновский меброя мега боли 2 миллиона таҷика здесь мега. як таш меброя мега ки иҷа мега 3 миллион тоҷика мега. яъне намедони чанд қадар аст. худи ҳамун раҳбаро намедонанд. ва Раҳмонов отмазкаи худаш дада мега 40,000 аст. яъне худи ҳамун дипломатои Россия ҳам намедонад чанд қадар аз Тоҷикистон муҳоҷир омадагӣ аст. барои ки ҳаме омадан гирифтан охир. ӯ куҷо меравад? гуфт ҳамуса. хай бра. яъне ин чизо ҳаст. ва аксараш аст ки даромадагӣ дига баромадагӣ ҳам нест ҳамҷо. ховай документам гум кардагӣ ҳамара дар вақти СССР рафтагӣ ҳоле омагӣ неста, ягон документ надора. ин хелишам бисёранд. барои ҳама ҳамватанои азизам ин бад бигем сухани Навални ва ҷои норозигӣ ма шумо фаҳмиден ва ҷои розигии марам шумо фаҳмиден. ҳама ида бояд мо чӣ кор кунем, яъне як рафтори дипломатӣ ва бигем ки як рафтори дошта бошем ки на сихсӯзаву на кабоб. мегӯянд ку дар матали тоҷикӣ ки на сихсӯзаду на кабоб. яъне бояд мо ҳам хел рафтор кунем ки на ранҷему на ранҷонем. барои ҳамун ман шахсан на ранҷиданӣ ҳастаму на ранҷонданӣ. ман намеранҷонам мисол як тарафи дигарам ва кӯшиш мекунем ки ва иҷозат ҳам наметам ки як кас ватани мара ё миллати мара ранҷонад. то ҳаст ҷон дар бадан, яъне ки чӣ кор мекунем, меброем, гап мезанем. ҳамватанои азизам, ана худо ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша ва ҳаматон ташаккур ки вақтотонро сарф карден дар иҷа шиштен, ҳамроҳи мо буден. як кӯшиш мекарден агар ҳамо канале бигем ки ходими халқ силкаша дар ҳамҷа ҳам бачаҳко префаратор қати сахт кестан, мехча қати чики дестан ки нағалта гуфтам, ҳамҷа дида истодам, дар комментҳо ҳам партофта истодам. дар ҳамҷа як ҳиммат кунен, як обуна шавен. ана мо кӯшиш мекунем ки ҳамватанои азиз барои шумо наворҳои бигем ки яъне муқоиса зиндагӣ
як давлати дигаро ё ки давлати Тоҷикистон қатъи ман ваъда додаги ҳастам шумода на танҳо як полшара ман барои шумо нишон метавонам балки худи 70 сол бо ҳамроҳии Тоҷикистон дар зери СССР будаги давлатҳоро ман рафта имрӯз зиндагишона баротон нишон метавонам. яъне Чехия ҳаст, иҷа Литва, Латвия, Эстония, иное ки ҳастанд ки 70 сол ҳамроҳи мо дар таи Сталин, Ленин зиндагӣ кардаги ҳастанд. Хрушёву, Брежневу то Горбачёва омадаги давлатҳо ҳастанд. баъд аз раҳо шидан аз СССР багем зиндагии ёро бибинед дар ҳамин муддати 30 сол дар кадом урвин омада расидагӣ аст ҳаётошон ва ҳаёти худмонавар муқоиса кунед. муда рақс боша, суруд боша, анами хел ҷашнҳои сифати олӣ дошта боша, Раҳмонов бо оилааш бирақса ва ёда кор боша. яъне ин чизое ҳаст ки ман барои шумо муқоиса мекунам. кӯдакҳои ёра, кӯдакҳои худмона, садикҳои ёра, садикҳои худмона, мактабҳои ёра, мактабҳои худмона, ана занои ёра, яъне духтароша ва ҳол аҳволи худмона. наворҳо зиёд ҳастанд аз Тоҷикистон, аммо аз иҷа нест. агар шумо обуна шавед дар канал, ман аз иҷа навор карда ва наворҳои уҷаро барбабар ҳарча мемонам, боқӣ ҳаволааш дар номуси шумо ҳам мемонад. яъне ки хитон дига ҳал кунед онро чанд қадар номус дорем. ва дар охир дар митинги Россия як чиз дигара гуфтанӣ ҳастам. Дорогие все россияне, которые я вижу очень часто, наблюдаю, как-то слежу за вами, да, в митинге. Я уруси бугуми чигам надорам ватану. В митинге есть свое как-то плюсы и минусы. Я вижу, что вы в минусах входите в полях, когда у полицейских есть дубинки, и это, и другой, и третий, автомат, и танки, и все, да, а у вас ничего пустое. Это неправильно. Я советую вам пол-литра баклажка бензин в кармане. Все. 3 раза предупреждай полицейский. 3 раза. Не перевышай свои полномочия. Если он нападает тебе, откроешь бутылку, нажимаешь и зажигалка. Все, до свидания. Он не будет умирать. Он живой останется. Ну, какой-то от митинга, как-то говорят, ему шрам или что-то на тело. Ожог какой-то останется. Но точно он не будет на вас после этого нападать. Барои аму дар митинги ки дар Тоҷикистон мешава ҳамватанои азизам, ман баротон ҳамватон тавсия метавонам. Ози баъди тавсияра додан Раҳмонов бензинам ба паспорт мефурӯшад. Раҳмонов бензинам ба паспорт мефурӯшад. ҳаматон ҳеҷ мушкилӣ надорад. бисёр не. Я баклажка чаям 300 мл чи аст майдака, ним литрам не даже 300 баклажка майда чай. Вақти митинг биромаден, ҳаматон бояд намуҷа бензина пур мекунед, даҳанша маҳкам мекунед, дар кисачатон мезанед, кисада майдака ҳечи намекунад. Дар як кисаи дига зажигалка меброй. Ҳамин як бор ду бор мегӯям милисара ки мисол гирем яка тоҷики ҳамин ба сарта дубинка вардошт, ба сарта яроқ бардошт. даҳаншавӣ ки биҷиқда болош зажигалкара бизад. тамомо Аллоҳу акбар. як месӯзаи қаранг руш фардо баъд мешиносиш кияй ӯ. маска дора дар руш, бишаб дар маскаш аловуш бизад. даънаки баклажкара майда майда шикоф мекунӣ, меҷиқиш аловуш мезанӣ, камтар маскаш месӯзад. медониш фардо ки аст. ай сухтагиёш медонӣ ки киё ҳастанд дар уҷа. киҳо зидди шумо яроқ қатъи биромадагӣ буданд. ин методҳоро оянда дар митингҳои Тоҷикистон ки мо мардум мехезем, аёттон набурем. Вот, дорогие россияне, я вам тоже это советую. 0,33, может быть, или 0,5. Бензин. Перевешает свои полномочия, нажимаешь, и зажигалка, чик, все. Барои мо оянда шумо умедворам ки дасти холӣ набуроен дар митингҳо. ин чизҳо баротон бисёр фоида мекунад. ана душманотона ӯ оружия нест,
او هیچی نیست و برای او هیچ کس شما را سود هم کرده نمیتونه. پروسته امو یک میج قینش کم ترکه خودش میفهمه یک کم تا بسوزه یگون جوش درک کنه بعد میفهمه ملت چی بدنج. باقی خدا نگهبانتون تا روز انقلاب امیدوارم که انشالله هموطنای عزیزم انا هر هفته میبرم که انقلاب ده در میدان انشالله همه کسان خیل نعره زده میبرویم در کیسهمون баклашкача да бензин нападат кард меҷиқем дар рӯш зажигалкара мезанемш бор барака гуфтиам гапо бравса нам хелиш мекунем. Худо нигҳабонтон ҳамватанои азизам. ана кам буд зиёд буд полиара тамошо дорам рости тамошо дорам ягон чизи интересни нест ягон чизи интересни дар фейсбук нест ё ки мард намедонам мардумам бозор сӯхтасту чум чӣ кор кардааст ва ҳар сол месӯза бозор. барои ҳамон гуфтем ки хая каме ба ҳамроҳи шумо дар ин дунё ҳам суҳбат кунем да дунёи интернет. ана саломат сарбаланд хонобод ва ҳар яктаи мо шуморо сарбаланд дар пеши хонаводамон фарзандомон модаромон падаромон ака додаромон муҳим дар ватани азизимон расон. саломат сарбаланду хонобод бошед ватанои азизам. то ҳафтаи оянда خدا نگهبان ما و شما.